ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи тилоти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. 3 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани боздиди расмӣ ва иштирок дар конфронси байналмилалии сатҳи баланд, тақвияти ҳамкории байналмилалӣ дар самти мубориза бо терроризм ва эҷоди механизмҳои самараноки сарҳади марҳилаи кувайтии раванди Душанбе ба давлати Кувайт сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. 3 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари расмӣ вориди давлати Кувайт шуданд. Дар толори махсуси фурудгоҳи байналмилалии амирии пойтахти ин кишвар шаҳри Ал-Кувайт, сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро амири давлати Кувайт Шайх Мишъал Ал-Аҳмад Ал-Ҷобир Ал-Сабоҳ ва валиаҳди давлати Кувайт Шайх Сабоҳ Ал-Холид Ал-Ҳамад Ал-Муборак Ал-Сабоҳ истиқбол гирифтанд. Барои пазироии меҳмони олимақом дар фурудгоҳи Ал-Кувайт ҳамчунин намояндагони воломақоми ин кишвар, ашхоси аршади девони амирӣ ва роҳбарияти олирутбаи горди амирӣ ҳузур доштанд. Маросими истиқболи расмӣ бахшида ба сафари расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба давлати Кувайт дар толори бузурги амирии фурудгоҳи байналмилалии Ал-Кувайт баргузор шуд. баъди пазироии гарму самимии меҳмони олимақом амири давлати Кувайт Шайх Мишъал Ал-Аҳмад Ал-Ҷобир Ал-Сабоҳ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба болои шоҳсуфраи ифтихорӣ даъват намуданд. Ба ин муносибат дар толор ҷузъҳои горди фахрӣ ва оркестри асбобҳои нафасии амирӣ ва ҳайъатҳои расмии дуҷониб саф оростанд ва сурудҳои миллии ду кишвари дӯст садо дод. Сипас фармондеҳи горди фахрии амирӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузориш дод.
در همین جا سرور دولت تاجیکستان و امیر دولت کویت با هیئت‌های رسمی دو جانب شناس شدند. شناسایی با هیئت‌های رسمی هر دو کشور انجام بخش مراسم استقبال رسمی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گردید. 3 نوامبر در قصر دیوان امیر ملاقات و مذاکرات سطحی عالی تاجیکستان و کویت در واخوری خاصه سران دولت‌ها آغاز شده با اشتراک هیئت‌های رسمی دو کشور ادامه یافت. رهبر دولت محترم امامعلی رحمان نخست برای دعوت جهت انجام دادن سفر رسمی، اشتراک در کنفرانس سطح بلند و برای استقبال برادرانه و مهمان‌نوازی صمیمی به امیر دولت کویت شیخ مشعل الاحمد الجابر الصباح عرض سپاس نمودند. ما دولت کویت را شریک با اعتماد خود در منطقه و جهان می‌دانیم و آماده ایم که برای تحکیم منبعه مناسبت‌ها با آن تدبیرهای مشترک عملی اندیشیم، اظهار داشتند پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان. جانب‌ها از سطح و محتوای امروزه مناسبت‌های دو کشور اظهار قناعتمندی نمودند. ضمن صحبت توجه زیاد به توسعه همکاری اقتصادی و تجارتی و سرمایه‌گذاری ظاهر گردید. در این رابطه بیشتر فعال نمودن کمیسیای مشترک بین حکومتی، تأسیس دادن شورای صاحبکاران دو کشور و فوند مشترک سرمایه گذاری ضرور شمرده شد. برگزاری انجمنهای صاحبکاران و نمایشگاه‌های مال و محصولات نیز به نفع دو کشور دانسته شد. به دولت کویت برای سهمگذاری فوند کویتی عاید به رشد در مبلغ‌گذاری لایحه‌های مهم تاجیکستان در سمت‌های راهسازی، انرژتیکا و آبرسانی اظهار سپاس کرده شد. جلب سرمایه کویتی به تطبیق لایحه‌های مشترک در ساحه‌های صنعت سبک، خوراکواری، متالورگیا، کشاورزی و داروسازی از موضوعات دیگری صحبت بود. جانب‌ها برای توسعه همکاری در ساحه‌های مختلف فرهنگی و بشری نیز اظهار هوسمندی نمودند. گسترش همکاری در ساحه‌های سیاحی، علم و معارف، تندرستی از سمت‌های آینده‌دار مناسبت‌های دو کشور عنوان گردید. ضمن بررسی مسائل اجتماعی امیر دولت کویت از جمله اظهار داشتند که از سیاست باثمر سرور دولت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای دستگیری بانوان و بلند برداشتن مقام آنها در جامعه باخبرند و آنها نیز در کویت همین سیاست را پیش گرفتند و از میان خانمان چندین نفر را به وظیفه‌های راهبری در امور دولتی تعیین نمودند. با امضا رسانیدن یادداشت تفاهم میان حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت دولت کویت عاید به تنظیم قوه کاری در بخش خصوصی در حاشیه مذاکرات امروزه برای جانب‌ها سودبخش نامیده شد. ضمن بررسی همکاری در دایره سازمان‌های بین‌المللی و منطقوی با دولت کویت برای دستگیری از اقدامات جهانی تاجیکستان در ساحه آب و اقلیم عرض سپاس کرده شد. اظهار امید کرده شد که کشور دوست از قبول قطعنامه سازمان ملل از روی پیشنهاد تاجیکستان عاید به 10 ساله صلح برای نسل‌های آینده هم جانبداری می‌کند. با نظرداشت خوف و تهدیدهای زمان معاصر به امن و ثبات، مسئله‌های مقاومت به تروریسم و افراطگرایی مورد توجه جدی قرار داشت. در انتهای ملاقات و مذاکرات سطح عالی پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان از امیر دولت کویت دعوت نمودند که در وقتی برایشان مناسب به تاجیکستان با سفر رسمی تشریف بیارند. ادامه اخبار. تجربه قبول کنستیتوسیا در دولت‌های جهان از جمله در تاجیکستان نشان داد که آن چون حجت بسیار مهم سیاسی و سند عالی حقوقی با استقلال دولتی رابطه مستقیم دارد. کنستیتوسیای تاجیکستان صاحب استقلال و آزاد، زمینه اعمار دولتی مستقل ملی و پیشروی تمام ساحه‌های حیات مردم کشور را فراهم آورده. دستاورد مهمترین برای دولت و ملت تاجیک محسوب می‌یابد. شرح موضوع در گزارش ظفر قیوم‌زاده. ما خلق تاجیکستان قسمی جدا نشونده جامعه جهان بوده خود را در نزد نسل‌های گذشته، حاضر و آینده مسئول و وظیفه‌دار دانسته تامین صاحب اختیاری دولت خود و رشد و کمال آن را درک نموده، آزادی و حقوق شخص را مقدس شمرده، برابر حقوقی و دوستی تمام ملت و خلقیت‌ها را اعتراف کرده
бунёди ҷомеаи адолатпарварро вазифаи худ қарор дода ҳамин конститутсияро қабул ва эълон менамоем. аз қабули конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон баъди чанд рӯзи дигар 30 сол пур мешавад. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 дар давраи ҳасоси сиёсиву иҷтимоӣ аз ҷониби халқ бо дарки масъулияти бузург тавассути райпурсӣ қабул гардид. баъди қабули конститутсия дар тоҷикистон ислоҳоти бунёдиву фарогири сиёсиву ҳуқуқӣ ва иқтисодиву иҷтимоӣ оғоз гардид. соҳаҳои ҳаёти ҷомеаву давлат ба танзим дароварда шуд. конститутсия бори нахуст тоҷикистонро ба ҷаҳониён чун давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ муаррифӣ намуд. забони тоҷикиро чун забони давлатӣ эълон ва рамзҳои давлатии мамлакатро муайян кард. ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрвандонро, арзиши олӣ ва халқро баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ эътироф намуд. ин конститутсия барои давлати соҳибисқилол, давлати намин заминаи ҳуқуқӣ гузошт ва аз ҳамин сабаб мо бо боварии комил гуфта метавонем ки дар қабул, дар таҳия ва қабули конститутсияи навини тоҷикистон мавқеи роҳбари давлат ниҳоят бузург аст. на танҳо он кас роҳбари раиси комиссияи конститутсиониро ба уҳда доштанд ва бевосита ба аъзоёни комиссия ва аъзоёни гурӯҳи корӣ, аъзоёни зергурӯҳҳои корӣ оид ба қабули меъёрҳои демократии дигар давлатҳо, омӯзиши он масъалаҳо супориш медоданд ва дар натиҷа конститутсия яке аз конститутсияи мукаммал гуфтан мумкин аст ба ҳисоб меравад ва аз ҷониби коршиносони дигар давлатҳои хориҷӣ мусби арзёбӣ гардид. саҳми президенти мамлакат дар қабули конститутсия ниҳоят калон аст, зеро президенти мамлакат ба масъалаи асосӣ, яъне ба мардум соддаву фаҳмо будани меъёрҳои конститутсия аҳамияти ҷиддӣ доданд ва ҳаёт исбот кард ки конститутсия ин догма нест ва се тағйиру иловаҳое ки ба конститутсия ворид карда шуданд соли 1999, 2003 ва соли 2016 аз он собит медиҳад ки ҷамъият давлати тоҷикистон рушд меёбад, низоми демократии ҷомеа такмил меёбад ва ҳама ин дастовардҳои давлати азизи мо дар конститутсия дар тағйири иловаҳо ворид карда шуда. 30 соли амали конститутсия собит сохт ки халқи тамаддунсозу фарҳангӣ ва ободгари тоҷик он замон тавонист санаде қабул намояд ки дар ҳақиқат таҷассумгари манфиатҳои миллӣ буда рушди бо низоми давлат ва ҳаёти осудаи ҷомеаро таъмин созад. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон чун ҳуҷҷати олии ҳуқуқӣ, санади сарнавиштсозу шиносномаи давлату миллат, роҳнамои расидан ба орзуву омоли халқ, заминаи низоми ҳуқуқии давлат, сарчашмаи рушди қонунгузорӣ, кафили ҳуқуқу озодиҳо, таъмингари соҳибихтиёрии давлат, инъикосгари қонунияту адолати иҷтимоӣ ва баёнгари ҳокимияти халқ, инчунин таҷассумгари принсипҳои хиратсолориву инсонмеҳварӣ дар мактаби сиёсии пешвои миллат буда таҷлили ҷашни 30-солагии қабули он нишони арҷгузорӣ ба ин падидаи муқаддаси миллӣ аз ҷониби кулли шаҳрвандони тоҷикистон маҳсуб мешавад. гузашти солҳо дурустии роҳи интихобкардаи халқу давлати тоҷикистонро ки бо майлу иродаи мардуми кишвар дар конститутсия дарҷ гардидааст собит намуд. ғояҳои башардӯстонаи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон инъикоскунандаи сунъатҳои пурғановати халқи тоҷик буда аз барҷастатарин намунаҳои фарҳангии ниёгони ориёӣ, анъанаҳои давлатдории сосонёну сомониён ва мероси бузургони таъриху адабиёти аз ҷониби умум эътироф гардида сарчашма мегирад. қонуни асосии тоҷикистон заминаи ҳуқуқиро барои фаъолияти озоди иқтисодӣ, соҳибкорӣ, шаклҳои гуногуни моликият аз ҷумла моликияти хусусӣ фароҳам оварда, оғози марҳалаи сифатан нави инкишофи давлату ҷомеа гардид. дар ин замина халқ ба худшиносиву худогоҳии миллӣ рӯ оварда корҳои бузургу созанда баҳри сарсабзиву шукуфоии ватани муқаддас тоҷикистон анҷом дода шуд. сокинони тоҷикистон ин санади тақдирсозро азизу муқаддас
رسم می‌حسابند، زیرا کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان انسان حقوق و آزادی‌های او را ارزش عالی اعلان نموده کفالت می‌دهد که حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند از جانب دولت اعتراف، رعایت و حفظ می‌شوند. کنستیتوسیا چون حجت برنامه‌ای حیات دولت و جامعه دورنمای پیشرفت تاجیکستان را برای سال‌های طولانی پیش‌بینی نموده برای خلق بردوام و پاینده خدمت می‌کند. احترام، رعایت و حفظ کنستیتوسیا کفالت تامین قانونیت، امنیت و صلح و ثبات دولت و جامعه میباشد. دولت تاجیکستان در اساس قانون اساسی خود امروز زندگی دارد و ما با آینده نیک باوری داریم، برای اینکه بهبودی زندگی مردم یکی از عامل‌های اساسی رشد دولتداری به حساب می‌رود. یکی از خصوصیت‌های خاص دولت حقوق بنیاد موجودیت سطح بلند معرفت حقوقی شهروندان به حساب می‌رود. با این نظرداشت به افتخار 30 سالگی کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سال 2024 سال معرفت حقوقی اعلان گردید که این نشان خرد والا و غمخواری و بشردوستی سرور دولت میباشد. سال معرفت حقوقی اعلان گردیدن سال 2024 درک حقوق و آزادی‌های انسان، شناخت عهده‌داری‌ها، پیشگیری حقوق ویرانکنی و جنایتکاری را در همه سطح‌ها تقویت داده، به دموکراتیک کنونی و اجتماعی کنونی جامعه، تشکل‌دهی شعور مردم، تربیت و تندرستی و ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی مساعدت می‌نماید. ظفر قیمزاده، اخبار. در прокуратураи вилояти Хатлон бахшида ба 30 солагии қабули Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ доир шуд. Гузориш дар ин хусус. таъкид гардид ки Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон санади сарнавиштсоз ва муайянкунандаи муносибатҳои муҳими ҳуқуқии кишвар ба шумор рафта, дар он самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии Тоҷикистон, шакли давлатдорӣ, фаъолияти мақомоти давлатӣ ва ҳуқуқу озодиҳои асосии инсон ва шаҳрванд ба расмияти ҳуқуқӣ дароварда шудааст. Конститутсия санади меъёрии ҳуқуқиест ки қувваи олии ҳуқуқӣ дошта, шоҳроҳи муайянкунандаи самтҳои асосии фаъолияти ҳар як давлат ва ҷомеаи пешрафта мебошад. Конститутсия барои таҳкими раванди демократикунонии ҷомеа ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ шароити мусоид фароҳам оварда, дар заминаи меъёрҳои он фаъолияти мақсадноки мақомоти давлатӣ ки ба рушди фарҳанг, таҷриба ва арзишҳои ҳуқуқӣ равона гардидаанд, ба роҳ монда шудааст. ба таъкиди иштирокдорон, Конститутсия аз ҷумлаи дастовардҳои бузурги мардуми Тоҷикистон буда, пойдевори ҳуқуқии давлати наву соҳибистиқлоли тоҷикон, шакли ифодаи ҳуқуқии армонҳои давлатдории миллӣ, ҳимояи ҳадафҳо ва манфиатҳои миллӣ, осори таърихӣ ва фарҳангӣ мебошад. дигар баромадкунандагон бобати Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи пешбурди сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ, татбиқи барномаҳои некуаҳволии халқ, иҷрои нақшаҳои бунёдкорӣ дар бахшҳои гуногун, таъмини саодати мардум ва амнияту осоиши кишвар ва риояву ҳифзи ин қонуни асосӣ ҳарф заданд. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, вилояти Хатлон, Ахбор. дар ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди 233 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 132 иншоот ба истифода дода шудааст. дар ҳудуди деҳоди Сафедчашмаи ноҳия бунёди толорҳои муосири варзишӣ, марказҳои хизматрасонӣ, таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллӣ идома доранд. гузориши Дигули Маҳмуд. раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз дурдасттарин деҳа то маркази ноҳияи Нуробод ба хотири боз ҳам беҳтар намудани инфрасохтори зарурӣ барои пешрафти иҷтимоиву иқтисодии аҳолӣ равона шудааст. аз ҷумла дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сокинони ҷамоати деҳоти Сафедчашма ба бунёди толорҳои варзишӣ болопӯшида, таъмири роҳҳо, хати оби нӯшокӣ, сохтмони марказҳои тиҷоратӣ ва дигар корҳои созандагӣ шурӯъ карданд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар деҳоти Сафедчашма сохтмони 18 иншоот пешбинӣ шуда буд. то ҳамин давраи соли ҷорӣ аз ин шумора 7 иншоот ба истифода дода шуда, корҳои сохтмонӣ дар 11 иншоот идома доранд. мардуми сарбаланди деҳоти Сафедчашма дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ
пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сармашқи кори худ намуда баҳри ободу зебо гардондани ин гӯшаи диёри тоҷикистони азизамон ҳамаҷониба кӯшиш менамояд. солҳо боз дар деҳаи шербегиён толор ва майдончаи варзишӣ умуман мавҷуд набуд то ҷавонон ба машқу тамрин машғул шаванд. ин аст ки мардуми деҳа иқдом гирифтанд то дар шафати бинои муассисаи таълимӣ барои ҷавонон як толори болопӯшидаи замонавӣ бунёд кунанд. инак корҳои тахту ҳамворкунии замин барои сохтмони толори варзишӣ оғоз гардида дар ин радиф аҳолии тариқи ҳашар роҳи мошингарди байни деҳаро ба масофаи 5 километр ки солҳо боз дар таъмиру азнавсозӣ эҳтиёҷ дошт таъмиру шағалпӯш карданд. дар ин кори хайр асосан аҳолӣ ва ҷавонони деҳа самтгузорӣ карда истоданд то корҳои ободонӣ дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд анҷом дода шавад. дар деҳаи кабутиён бо мақсади фароҳам овардани ҷойҳои навикорӣ соҳибкорони маҳаллӣ сохтмони биноҳои дуошона барои марказҳои тиҷоратӣ ва ташкили коргоҳҳои хурдро анҷом дода истоданд. аллакай корҳои сохтмонӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта соҳибкорон ду иншоотро то охири сол пурра ба истифода медиҳанд. сохтмони хатти оби деҳаи улфатобод бо мақсади таъмини 80 хоҷагӣ бо оби софи нӯшокӣ пешбинӣ шудааст, зеро солҳо боз мушкилоти об пурра эҳсос мегардид. ин аст ки корҳои сохтмонӣ бо кӯмаку дастгирии сарпарастон ҷараён дошта иншоот дар муҳлати пешбинишуда ба истифода дода мешавад. корҳои сохтмонӣ дар пули болои рудикӯҳӣ қариб як моҳ боз идома дошта қисмати асосии корҳо дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. дар деҳаи улфатобод бошад сохтмони дуюмин толори варзишии болопӯшида оғоз гардид. мардуми деҳа тариқи ҳашар ба тахту ҳамворкунии замин ва сохтмони таҳкурсии бино шурӯъ карданд. ҷавонони деҳаи улфатобод тасмим гирифтанд ки як толори варзишии болопӯшида ки дар масофаи 25 ва дар 12 паҳнояш сохта ба истифода бидиҳанд. мақсад аз толори варзишӣ сохтан имрӯз хоб ҷавоно ба оварогардӣ машғул нашаванд ва тамрини бадан кунанд ки ин дар соҳаи варзиш инкишоф ёфта ва парчамбардори миллати хеш гарданд ки имрӯз варзиш яке аз соҳаҳои муҳимтарин дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ки дар тамоми канору гӯшаи мамлакати азизамон ин гуна сохтмонҳо сохта истифода дода шуданд. аз ҷумла ин деҳарам тасмим гирифтааст ки то 35-солагии истиқлолияти азизамон ин бинои сохтмони даврони истиқлолро сохта ба истифода диҳад. ҳамин тариқ раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод рӯз то рӯз вусъати тоза касб карда ҳамаи ин ободонӣ ба хотири таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд. манзуратон гардонидем. хайр, саломат бошед.